коди барномаи нуқтае ки дар компакт дист ҷойгир аст мекушоем. барномаи нуқтаро ба кор сар медиҳем. ба амалиёти барнома менигарем. барномаи нуқтаро ба кор сар диҳед. аз менюи графика командаи точкиро интихоб кунед. барнома формаро бо нуқтаҳои рангоранг пур карданро сар мекунад дар ҳар ҷойҳои тасодуфии форма. аз менюи графика командаи очисткаро интихоб кунед. барнома формаро тоза мекунад. бо пахшкунӣ ба командаи выходи менюи файл барномаро ба охир расонед. барномаи точки чӣ тавр кор мекунад? дар барнома методи графикии pset истифода шудааст барои кашидани нуқтаҳо pset ва тозакунӣ cls. коди эълонкунии тақсимоти тағйирёбандҳои глобалиро мебинем. тақсимоти эълонкунии тағйирёбандаи глобалӣ эълонкунии тағйирёбандаи G-Drawpoints-ро дорад. ин тағйирёбанда нақши байрақчаро мебозад ки бо ёрии он процедураи menu-drawpoint ва menu-clear-click сигналҳоро ба процедураи tmr-timer1 медиҳад. сифр манкуниро ифода мекунад. 1 кашидани нуқтаҳоро иҷозат медиҳад. коди процедураи form-load. ин процедура ба таври автоматӣ баъди саршавии барнома иҷро мешавад. коди процедураро байрақи G-Drawpoint мегузорад. дар ҳолати манкунии расмкашӣ ба ин тағйирёбанда қимати 0 бахшида мешавад. коди процедураи menu-clear-click. процедура бо фармони очистка иҷро мешавад. менюи графика. коди процедураро байрақи G-Drawpoints мегузаронад. дар ҳолати манкунии гузоштани нуқта ва формаро бо ёрии методи cls тоза мекунад. коди процедураи Drawpoints-click. процедура бо фармони точка менюи графика иҷро мешавад. коди процедураро байрақчи G-Drawpoints мегузаронад. ҳолати иҷозат додани кашидани нуқтаҳо ҳангоми қимати 1 бахшидан ба ин тағйирёбанда. коди процедураи timer1 таймер. чӣ хеле ки шумо ба хосити интервал қимати 600-ро бахшидед, ҳар як 600 сония процедураи timer1 таймер иҷро мешавад. оператори if қимати тағйирёбандаи G-Drawpoints-ро месанҷад. агар кашидани нуқтаҳо иҷозат бошад, барнома кори худро давом дода ба цикли for ки он ҷо 100 бор ҷой ва ранги нуқта тахминан гирифта мешавад мегузарад. кадоме ки ин нуқтаҳо дар форма пайдо мегардад.